Ина, ина ин потоки дигариш. Аҳсан, аҳсан, писархола, раҳмат, раҳмат, писархола. Е, қанта бизан, қанта бизан. Ана ҳамин хел то миён меканӣ. Чӣ хеле мудир канда буд. Зинда боше, зинда боше, устод, зинда бош. Ина устора бин, дар сари кор, ҳама шароитам ҳаё мена. Мардат гап баҳона карда наметавона, ки ана тешаи фарҳодии ман чӣ надорад, даста надорад. Ана дастаҳоша бин, ҳамун тешаҳоро шуморо фарҳодӣ мекунад. О, чӯби эрғай хатӣ. Раҳмат, зинда боше, зинда боше. Ина, ина, ина нигаҳ кунед, ҳама ҳамин маълимо, ҳамаи маълимо имрӯз якдилона иштирок доранд. Зинда боше, зинда боше, зинда боше. Ина маълимо, ина раиса бин, ина раис участкаи базимагирезакиша тамом кард. Ҳамин хела, Маҳмад Зариф, Маҳмад Зариф, ина, ина нигаҳ кун, тамом шудааст. Ина, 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 зинда боше, зинда боше. Ина раис кор кардааст, директори мактаб кор кардааст, маълимо, ҳамаша маълимо имрӯз ғайрати хуб карданд. Зинда боше, зинда боше.